санаи 23 январи соли равон дар қасри фарҳангӣ ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент чорабинии фарҳангӣ бахшида ба яксолагии таъсисёбии телевизиони Орионур аз тарафи ҳайати кории телевизиони мазкур бо иштироки меҳмонон баргузор гардид. Ногуфта намонад, ки телевизиони мазкур пас аз давутоозҳои зиёде 17 январи соли 2020 ба кори худ шурӯъ намуда буд. муассиси ин шабака Синои Рустамзод мушкилиҳои пешомадаро бо як табассуме ба ёд меорад. ҷдм ТВ Орионур соли 2013 ташкил шуд ва аз соли 2013 то 2018 дар пайи гирифтани иҷозатномаи Комитаи телевизион ва радио ташвиш кашидем ва соли 2018 31 август хушбахтона иҷозатномаро гирифтем. баъд аз гирифтани ин иҷозатнома бо камтар дигар мушкилиҳо буд. мушкилиҳо паси сар шуд. соли 2019 хостем телевизионро кушоем, вале бо камбудиҳои бисёр, бо мамонеъҳои бисёр ин телевизион соли 2019 низ фаъолият накард ва 17 январи соли 2020 сол кушодашавии ҳамин телевизиони Орионурро бо 4 нафар сар кардем. 4 нафар сар кардем, кушодем ва то имрӯз аз 4 нафар ба 14 нафар расид. дар давраи фаъолият асосан аз набудани кадрҳо, аз набудани бисёр рӯзноманигорон, наворбардорон, монтажорон, ки дар ин соҳа бисёр кам ҳастанд, мушкилот асос ҳаминҳо буданд. мушкилоти иқтисодӣ аввалин дараҷа буд, чунки барои таъмин намудани маоши кормандон, барои таъмин намудани мошин, сӯзишворӣ ва рафта омад бениҳоят азоби бисёре кашидем. шумораи коргаронро як нафар мутахассиси касбӣ боқимонда аксар рӯзноманигорони навотаҷриба ташкил менамоянд. қобили зикр аст, ки дар баробари яксолагии таъсисёбии телевизиони Орионур инчунин яксолагии фаъолияти касбии кормандонро низ дар бар мегирад. шахсан ба аҳли кормандони шуъбаи фарҳанги мақомоти иҷроии маҳаллии ҳукуми давлати шаҳр бо сардории Мизроб Обураҷаб, ки ҳамроҳи мо гӯё як ҳафта ид карданд. ҳами кормандони фарҳанг баромада моя табрик мекарданд ҳамарӯза. алҳол мавҷи шабакаи телевизиони мазкур 40% аҳолии Панҷакентро дар бар мегирад. масъулин дар оянда нияти ин шумораро то ба 70% расонданро доранд ва масъулини шабакаи мазкур таклиф намуданд то кӯшиш намоянд мавҷи телевизион на танҳо дар ҳудуди Панҷакент дастрас бошад, балки тамоми водии Зарафшонро фаро гирад. масъулин ин таклифро қабул намуда дар оянда иҷроишашро ваъда кардаанд. ногуфта намонад, ки Рӯдаки Норов иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ яке аз хурдтарин корманди Орионур мебошад. ӯ бо ҳамроҳии Рухшона Норова, ки ӯ низ иштирокчии озмуни мазкур мебошад, барномаи кӯдаконаро пеш мебаранд. салом гӯям ба Парвона, ба шеъри поки фарзона, салом гӯяд ба шавқу меҳр, салом гӯянда Рухшона. дар чорабинии солгарди телевизион намояндагони ташкилоту идораҳои шаҳри Панҷакент, ки тӯли як сол бо Орионур робитаи зишт доштанд, иштирок намуда кормандони онро бо тӯҳфаҳои хотирмон сарфароз гардонидаанд. таҳияи Исматулло Абдуллоев, Бахтиёр Раҳматуллоев аз шаҳри Панҷакент барои Фараж. Нор ва Рухшона.